салом дӯстони азиз, ин аввалин пахши мустақими ман аст ва дар ин пахш ки ба рӯзҳои бузургдошти модарон, яъне ки рӯзи 8 март дар пеш аст ва аз ҳамин хотир дар ҳамин пахши аввали худ ман мехоҳам тамоми модарон, бонувон, хоҳарони азизро бо ин рӯзи идашон табрик ва муборакбод гӯям. илоҳо модарони тоҷик, бонувони тоҷик, хоҳарони тоҷик асло дарду ғаму ранҷро набинанд. ид муборак, модарони азиз, бонувони меҳрубон, хоҳарони гиромиқадр. ва ин нахустин пахши мустақими худро ман барои шумо сабт дорам ва бигузор худованди меҳрубон ҳамеша дар паноҳи исматаш шуморо нигаҳбон бошад. бори дигар идатон муборак, модарону бонувону хоҳарони азиз. воқеан ҳам ин рӯз ва мисли табиати ин рӯз, дурусттараш ба мисли модарону хоҳарони тоҷик зебост. шумо бинед ки дар ин рӯзҳо чӣ гуна дарахтон ғарқи гуланд ва модарону хоҳарону бонувони мо низ ба мисли ана ҳамин гулҳо зебоанд. ва аз ҳамин фурсати муносиб ман истифода бурда мехоҳам модарҷони хешро низ ба ин рӯз табрик гӯям. бо амри тақдир имрӯз модарҷони мо ҳамроҳи ман нест. гарчанде ҳамроҳи ман набошад, шукронаи номи худо ки сиҳату саломат аст. ва аз ҳамин хотир модарҷони хешро низ бо рӯзи идашон табрик мегӯям. илоҳо асло дарду ғамро набинед, модарҷони азиз. бениҳоят зебо шукуфтаанд.